Ассаламу алайкум, дӯстони азиз. Бо шумо доктор Шералӣ. ин сухан ба шахсоне ки синфи 11-ро хатм карда истодаанд, ба ана ҳамин шахсҳо мебошад. дӯстони азиз, ман худам духтур ҳастам. Асабшинос, невролог. бо беморҳо бо шакли офлайн, рӯбарӯй ва онлайн кор мекунам. дар вақташ ман низ дар мактаб хондагӣ, мактабро хатм кардагӣ. шахсоне ки синфи 11-ро хатм карданд, шумо 10-15 сол вақт доред. агар аз ҳамин 10 соли худ дар пеш истода нағз истифода баред, насиб дар давоми ҳаёти худатон азоб намекашед. дар муддати 5-10 соле ки шумо мехонед, таҷриба аз худ мекунед, корро сар мекунед, дар муддати ҳамин 5-10 сол хуб меҳнат кунед, китоб хонед, инстаграм, тикток, ин чизҳоро маҳкам кунед, ба социални сети кам вақт ҷудо кунед, аз интернет истифода баред, лекин оқилона истифода баред. ба ҷамъияти мо архитекторҳои нағз даркор, духтурҳои нағз даркор, ба дунё мутахассисони нағз даркор. тавонед агар дар университетҳои Россия, Европа хонед, Америка хонед, дар пеши худатон мақсад гузаронед. як хона кунам, 3 квартира харам, 2 мошин гирам, баст аст. гуфтаги планҳоро накунед. ҳамин хел зиндагонӣ кунед ки вақте ки шумо 60 сола, 7 сола, 70 сола, 80 сола мешавед, аз умри худатон пушаймон нашавед, аз корҳои худатон пушаймон нашавед. сигарет, ноз, бекорӣ, инҳоро партоед. дар ҳаёти худатон ба ин чизҳо вақт ҷудо накунед. агар аз ҳамин 5-10-15 соле ки дар пеш истода нағз истифода бурда натонистед, азоб мекашед. дар ҳаёти худатон азоб мекашед. умедвор ҳастам ки аз суҳанҳои ман ба шумо, ба худатон хулосаҳоро мегиред. ташаккури зиёд.